духтаракои хушрӯ, ҳози пештара гайдар омадам. Бовар кунед имрӯз ҳамиқа корум бисёр буд корвонда. ҳам раҳда буданамда занг задам инами хоҳаракамда ки ягон чизи тайёр дошта бошӣ илтимос равон ку ки ман вай дорум, меҳмон дорум имрӯз. бовар кунед ман худам хона дами расидам, таксия қафом аллакай уже расид. ина даставкора овардан ҳам қадар чизои бамазза мепаза инами хоҳарак, ҳам нархош арзонай, ҳам гарантия метиҳем дар анами маззаву лаззати инамин пухтупазои хоҳари хушрӯм. духтароина шумодам дар кор боша. нигоҳ кунед причудаҳои бамазза дора, самбусаҳои тарифиша бинед. ҳамқа хушрӯи самбусош гарма какан дарав тайёр кардаи ма даравон кардай. нигоҳ кунед. раҳмат хоҳарҷон, бовар кунед корма осон карден. баъд ина блинни торт барое ки меҳмона ма гуфта будам як вақт ки хона ки омадим ҳатта блинни торт заказ мекунам. ин трайфл барои кӯдако, барое ки духтарои ман ҳеч нами трайфла мехӯранд. чӣ қадar хушрӯ трайфла барои кӯдако. трайфлша бинед чӣ қадar хушрӯ кадагиай. ина кӯдако аллакай сердечкоиро дидиан ҳавас кардастиян ки мекушоям мехӯрем. хулоса ҳазор раҳмат хоҳарҷон. шумо низ метонен аз инами духтараки хушрӯ заказ кунен. баъд курс дорад духтар, медонен курси инами пухтупазира бо нархи арзон ёдтон метиҳад духтаро. инчунин заказам метонен бикунен. уҷада як бор страничкаш бидроен тамошо куненда як гала пирожниву хӯрокҳои бамаззаву торту дигар чизо пухтагиай бидроен тамошо кунен. боварӣ дорум дастгириш мекунен барое ки страничкаша нав кушодагиай. заказ қабул мекунад. чизе ки дилтон мехоҳад духтаро марамат заказ кунен, дарав омодатон мекунам. медонам ки бисёриҳо коргарану занҳо наметонанд ё ки вақт надорен, мисол рӯзи дароз ягон корда машғулен, бинависен дар равакак тайёр карда шумода равон кунанд. ира бинен самбусоша мана пурри гӯшт бамазза. самбуса бо гӯшти реза духтаро пурри гӯштай беҳад бамазза. ҳамқа хамираш хушрӯ марамад ина дар кортон бошад дар равакак нависен гармакак карда равонтон мекуна. дар рав тайёр мекуна хе гармугар равонтон мекуна. духтарако ина бинен трайфлхӯрои ма аллакай омадан. бамаззая ина трайфлҳои хушрӯ мекуна. марҳамат метавонен ки дархост кунен дар равакак равонтон куна. чӣ хеле гуфтум кани биё маззаша бичашам. чӣ хеле гуфтум ҳам нархош арзонай, ҳам беҳад хушрӯ тайёр мекуна. мана нигоҳ кунед. бамазза маъқултон шид. бо заказ кунем. духтарои ма изо мекашанд гап заданда диде. духтаро нигоҳ кунен. и блинни торти духтара бинен. дарунашонам хе пури крем бамазза даҳанда ов мешава. ҳамқа бамазза кардай. ина марамат нархи беҳтарин кати пешниҳод кардастай. занг бизанен ша бинависен. ма рақамаша мемонам дар рӯи экран. бинависен бо кати худаш гап занен. хоҳен агар тайёр карданша ёд гирен. курс дораи хоҳари ма. леки агар хоҳен заказ кунен барои хӯрдан пас бинависен дар равакак тайёртон мекуна равон мекуна.